таърих калимаи арабист ва маънои луғавиаш гузашта, саргузашт, ҳодиса, моҷаро, ҳикоя, қисса ва амсоли инҳо мебошад. таърих ҳамчун фан ва илму дониш ҳама гуна ҷараёни тараққиёти инкишофи ҷамъият ва табиатро дар бар мегирад. бадин маънӣ таърихи олам, таърихи замин, таърихи адабиёт, забон, риёзиёт, табиёт, тиб ва монанди инҳо низ арзи ҳастӣ мекунанд. яъне таърих фанест ки гузаштаи ҷамъияти инсониро бо тамоми мушаххасӣ ва гуногуниаш мавриди омӯзиш қарор медиҳад. ҷумҳурии Тоҷикистон сарзамини мардуми соҳибтамаддуну соҳибхират ва дорои табиати бой, мавзеъ ва макони дорои таърихи ғанию қадима ва ёдгориҳои беназир мебошад, ки аз гузаштаи дуру пурғановати миллати тамаддунофари тоҷик шаҳодат медиҳад. мардумаш меҳмоннавоз бо маърифат ва инсондӯсту инсонпарвар буда обу ҳавои дилкашу форам ва табиати нотакрору афсонавӣ дорад, ки дилҳоро сурур ва ба дидаҳо нуру зиё мебахшад. қалъаи ҳисор, қалъаи ҳулбук, ёдгориҳои саразм, чилучорчашма, гармчашма, чилдухтарон, хоҷа оби гарм, хоҷа мӯмин, зумрад, ромид, сари хосор ва амсоли инҳо аз мавзеъҳои таърихӣ ба ҳисоб мераванд, ки тоҷиконро дар арсаи олам ҳамчун миллати дорои тамаддуни бою қадима муаррифӣ менамоянд. ин ёдгориҳо ҳамчун муқаддасот дар давраи муайяни таърихӣ симои халқи тоҷикро рӯшан инъикос намуда, гувоҳномае аз ҳиссаи ин халқу миллат дар бунёди тамаддуни башар ба шумор меравад. аз ин муқаддасот то замони мо шаҳру шаҳракҳои қадима, кӯҳандизу қасрҳо, манору мақбараҳо ва ё осори хатӣ ба мерос мондаанд. барои мардуми бо фарҳангу бо хиради хатлон вайронаҳои пойтахти қадимаи он шаҳри ҳулбук дар радифи чунин муқаддасот мебошад. пойтахти мардуми сарбаланду соҳибтамаддун ва бо фарҳангу бо хирати хатлон шаҳри ҳулбук таърихи қадима дошта, дар қатори садҳои ёдгориҳои беназири таърихӣ сабти ном шудааст, ки ин нишон аз таърихи тамаддуни миллати тоҷик ба ҳисоб меравад. шаҳри ҳулбук дар даврони мавҷудияташ ҳамчун маркази тамаддуни иқтисодӣ, маъмурӣ ва фарҳангии шоҳигарии хатлон ба ҳисоб мерафт. дар рӯбарӯи қалъа осорхонаи таърихии он мавҷуд аст. дар ин осорхона тамоми ёдгориҳои таърихӣ ва осори гаронбаҳо аз қабили асбобҳои рӯзгор, зарфҳои шишагиву сафолӣ, ороишоти занона, кӯзаҳои сафоливу биринҷӣ, маҳсулоти оҳангарӣ, косибиву заргарӣ, тангаҳову китобҳои таърихӣ ва дигар олоте ки аз санг офарида шудааст нигоҳ дошта мешавад. бо сабку услуби хоса ва маҳорати баланди меъморӣ бунёди офтани ҳар як гӯшаи қалъа аз завқи баланди ҳунармандони он замон гувоҳӣ медиҳад. қалъаи ҳулбук бо ороишоти наҷибу фаровоне бунёд ёфтааст. санъати меъморӣ яке аз инъикоскунандаи суннатҳои қадима ба шумор меравад, ки аз таърихи гузаштаи миллати тоҷик башорат медиҳад. дар ин осорхона ҳамчун мақбараҳо, мазорҳои қадимӣ ва ҷойҳои ҷолиб дар ҳолати
бешубҳа ин тасвирҳову зебогиҳо шукӯҳи қалъаи ҳулбугро дар чанд гардонидаанд. ҳулбук ҳамчун пойтахти давлати хуталон дар масири таърих ёдовар мешавад ва сарчашмаҳои антиқа пойтахти бохтар, бактрия, хутал, хуталон бо номи ҳулбук дар сарчашмаҳои таърихӣ дарҷ гардидааст ва ҳафриёдҳои бостоншиносии солҳои 50 дар заминаи хиштепаи деҳаи қурбоншаҳид меҳрободи имрӯзаи ноҳияи восеъ вилояти хатлон аз тарафи устод литвинский оғоз гардид ва тӯли 40 соли ҳафриёдҳои бостоншиносӣ устод эркинои ғулом бо ҳафриёдҳои рӯзмарраи худ собит сохт ки ин хиштепа ҳулбук пойтахти давлати хуталони аҳди сомониён ва мансуби қарни 9-12 милод мебошад. ҳулбук касабаи хатлон аст ва мустақарри подшоҳ аст. шаҳрест ба барокӯҳ, ниҳода, бисёр мардум, бо рӯстоҳои бисёр. яке аз калонтарин шаҳрҳои тоҷикистони ҷанубӣ пойтахти хатлон ҳулбук буд. фақат қисмати марказии он масоҳати 70 гектарро фаро мегирифт. дар ин ҷо қалъае вуҷуд дошт ки дар вақти ҳафриёд аз он бақияи қасри пурзебу зиннати хатлон ёфт шуд. корҳои бостоншиносӣ дар харобаҳои ин шаҳри қадима аз солҳои 1950 шурӯъ шудааст ва бостоншиносон мегӯянд ки қалъаи ҳулбук ёдгорие аз асрҳои 9-12 мебошад. қасри ҳокимони ҳулбук дар масофаи 7 километр дуртар аз самти шимолу ғарбии маркази ноҳияи восеъ ҷойгир аст. бо шарофати сиёсати фарҳангпарваронаи пешвои муаззами миллат дар даврони соҳибистиқлолӣ аз соли 2003 дар заминаи шаҳри бостонии ҳулбук мамнунгоҳи таърихии фарҳангии ҳулбук созмон дода шуд ва аз соли 2005 ба ифтихори 2700-солагии шаҳри бостонии кӯлоб дар заминаи қасри шоҳони хатлонзамин то ба имрӯз корҳои тармиму барқарорсозии қасри овозадори ҳулбук идома ёфта истодааст ва аз сарчашмаҳои таърихӣ то ба имрӯз аён аст ки шаҳри ҳулбук яке аз шаҳрҳои пешрафти давлати овозадори сомониён ба ҳисоб мерафт ва дар тӯли қарни 9-12 дар ҳудуди шаҳр ва қаср шабакаи партовгоҳ, шабакаи обҳои барфуборон, шабакаи обсофкора, шабакаи таъмини обҳои ошмиданӣ ва шабакаи гармикории зерифаршӣ вуҷуд дошт ки ин унсурҳои шаҳри муосир фақат дар шаҳри ҳулбук дар замони сомониён
عرض هستی میکرد. از روی سرچشمه های تاریخی قصر هولبوک در بالای تپه طبیعی ساخته شده است و از دید دفاعی بهترین و قلایترین موضع منطقه ختلان به حساب می رود و در روند تاریخ این بارها اثبات خود را نسبت اجنبیان ثابت ساخته است و حدود شهر در عصر نو از 70-90 گکتار سرچشمه میگیرد و در دوره رشد شهر دامان آن به 280 گکتار پهن بود و یکی از شهرهای کلانترین دولت سامانیان به حساب می رفت. طرح қалаи ҳокимони ҳулбук секунҷамонанд буда қаблан масоҳати он 70 гектарро ташкил медод. айни замон ҳулбук танҳо дар масоҳати 16 гектар боқӣ мондааст. қасри ҳокимони ҳулбук бо девор иҳота шуда ба самти шимолу ғарб даромадгоҳи сарнишебе дошт. арки он дуқабата буда пурра маҳфуз мондааст. дар зарфи зиёда аз 35 соли ҳафриёдҳо дар ин ҷо бисёр паҳлӯҳои санъату ҳунари аҷдодӣ кашф гардиданд ки ҳамчун суннатҳои миллии тоҷикон таърихи аз инам беш қадима дошта аз тамаддунҳои гузашта далолат мекунанд. оиди санъати гулгачбурӣ ва гачкорӣ дар вақти ковишҳои бостоншиносӣ аз ҳудуди шаҳр ва қаср пайдо гардиданд. дар осорхонаи ҳулбук нигоҳдорӣ карда мешаванд. дар ин ҷо гулгачбуриҳои набототӣ, ҳандасавӣ, катибавӣ, зооморфорӣ ёфт гардиданд. дар толори аввали осорхона ин усули ниёгон босозӣ шудааст ва ин аз он далолат мекунад ки эҳёи ҳунарҳои мардумӣ аз санъати волои гачкорони ҳулбук дар ин ҷо нусхабардорӣ карда шудааст ва баъд аз афросиёб ва шаҳри самар гачкориҳои ки дар вақти ҳарфиётҳои бостоншиносӣ аз худи қаср ва шаҳр дарёфт гардиданд, аз ҳамада нигораҳои бештари хазинаи осорхонаи ҳулбук ин гулгачбуриҳо мебошанд ва зиёда аз 100 метри тӯлонӣ дар хазина маҳфуз дошта шуда истоданд. кофтуковҳои таърихӣ дар ин мавзеи таърихӣ идома дошта, идомаи ҳафриётҳои бостоншиносӣ метавонанд саҳифаҳои норӯшани онро рӯшан ва баёнгари шукӯҳу шаҳомати ин шаҳри пурасрору қадимаи халқи тоҷик бигарданд. миёни кӯҳҳои хоҷа муъмин ва хоҷа сартез 15 километр дуртар дар қисми шимолии маркази ноҳияи восеъ деҳае бо номи қайнар арзи ҳастӣ дорад, ки табиати зебо ва мавзеи хело ҳам хушобу ҳаво мебошад. миёни деҳаҳои қайнари боло ва қайнари поён ҳавзе мавҷуд аст, ки обаш мусаффо ва ширин мебошад. ин манзара дар асл ҳам мӯъҷизае аз офаридаҳои табиати афсункор аст. оиди мавзеи хоҷа қайнар ва носкул ки дар сарчашмаҳои таърихӣ мавзеи имрӯзаи
қайнар ё хоҷа қайнар дар сарчашмаҳои таърихӣ ҳамрадифи ҳулбук ҳастанд ва сарчашмаи оби ошмидании пойтахти давлати хуталон ҳулбуки бостон дар қарни 9-12 маҳз аз носкул сарчашма мегирифт ва ҳангоми ҳафриётҳои бостоншиносӣ ин мавзеъ ҳам мавзеи таърихӣ, табиӣ ва сарчашмаи оби зулоли ин минтақа ба ҳисоб мерафт ва ҳангоми ҳафриётҳои бостоншиносие ки аз замони шӯравӣ то ба имрӯз дар ин мавзеъ гузаронда шудааст ва солҳои 60-ум вақте ки устод Эркиной Ғулом дар ин ҷо ҳафриётҳои бостоншиносӣ гузаронданд, замони давраи биринҷ, асри биринҷ, ин замони 3500 сол пеш, баъдан давраи юнону бохтарӣ, ин зиёда аз 2300 сол пеш, давраи кушониён ва ахирон давраи гулгулшукуфии миллати тоҷик, ин давраи Сомониён аст ва дар ҳамрадифи ҳулбук номи дар сарчашмаҳои таърихӣ Носкул ёдрас мешавад ва баъдан баъди аз байн рафтани давлати Сомониён ва дар вожаҳои туркӣ бо номи Қайнар, агар касе ба ин мавзеъ сафар карда бошад, амин кӯли Носкул ҷӯшон аст ва Қайнар ин ҷӯшида истодаро мемонад, яъне Қайнар ҷӯшида ва дар ҳамин вожа бо номи Қайнар то ба имрӯз ёдрас мешавад, вале дар сарчашмаҳои таърихӣ оне ки мансуби ҳулбук ҳастанд бо номи Носкул, обтаъминкунии худи қаср ва шаҳри ҳулбук ма сарчашма мегирад тавассути лӯлаҳои сафолӣ дар 3 марҳила, яке аз Носкул бо деҳаи имрӯзаи Эмомалӣ 8 километр, баъдан аз деҳаи Эмомалӣ ба мавзеи Манзартепа 4 километр ва баъдан аз мавзеи Манзартепа, инҳо мавзеъҳои таърихӣ ҳамрадифи ҳулбук ҳастанд, баъди 8 километр баъди убури дарёи ҳулбук Сурхоб ба ҳулбук барои ошмиданӣ таъмин карда мешуд. асоси машҳур гардидани ҳавзи Носкул он аст ки аз рӯи ривоятҳо тавлиди аспи хатлӣ маҳз аз ҳамин чашмаи Носкул аст ва баъдан ҳатто аз рӯи баъзе ривоятҳо ҳамин рахши Рустами достонам ҳамон аз аспи хатлӣ сарчашма мегирад. ҳавз тақрибан дар масоҳати 2 гектар ҷойгир буда ба уштур шабоҳат дорад. дар он 5 намуди моҳӣ мавҷуд аст. номи кӯли Қайнар ба номи деҳаи Қайнар иртибот дорад. дар кӯли Қайнар тамоми фасли сол моҳиҳои зебою сурхчатоб ва мурғобиҳои хурди сиёранг зиндагӣ мекунанд. мурғобиҳо дар гӯшаҳои канори кӯл лона сохта тухм мегузоранду чӯҷа мебароранд. аҷиби он аст ки чунин моҳиҳои мурғобиҳо дар дигар дарёҳою обҳои гирду атроф дида намешаванд. сокинони деҳаҳои гирду атроф кӯли Қайнарро ободу зебо нигоҳ дошта, онро ҳамчун мавзеи муқаддас ва мӯъҷизаи табиат муҳофизат намуда ободу зебо нигоҳ медоранд. махсусан дар ободу зебо ва сарсабзу шукуфо нигоҳ доштани атрофи ҳавз соҳибкорони ватандӯст ва ҳимматбаланд нақши муҳим гузоштаанд.
ноҳияи восеъ аз лиҳози ҷуғрофӣ васеъ дорои таърихи ғанию қадима ва сарнавишти рангин буда дар гирӯдори ҳаводиси таърихи дуру наздик борҳо печтоб хӯрда боз ҳам тавассути фарзандони нерӯманду меҳнатиаш бо ҷилои бештари худ боқӣ мондааст. ҳудуди имрӯзаи ноҳия бо фарогири хоку оби мавзеъ бо башорати махазҳои таърихӣ беш аз 2000 сол қабл бо маркази маъмурияш шаҳри ҳулбук пойтахти хатлони бостонӣ маҳсуб меёфт. агар аз равзанаи таърих назар андозем, бобати таъсисёбии ноҳия маълумотномаи махазҳои гуногун якранг нестанд, вале бо такя ба яке аз санадҳои маҳфузмондаи боягонӣ ки қиёсан ба дигар маълумотҳо саҳеҳтар мебошад, санаи таъсиси ноҳияи восеъ ба номи колхозобод ба ҳайси воҳиди маъмури ҷумҳурӣ ба 19 январи соли 1936 рост меояд. тибқи қарори президиуми кумитаи марказии иҷроияи шӯроҳои РСС Тоҷикистон аз 19 январи соли 1936 оид ба таъсиси ноҳияи нав бо имзои раиси он Шириншоҳ Шотемур дар ҳайати шӯрои ҷамоатӣ ба номи Бауман бо фарогирии 10 деҳа, шӯрои ҷамоати Тугарак бо фарогирии 3 деҳа, шӯрои ҷамоати Пойғуд бо фарогирии 12 деҳа ва шӯрои ҷамоати Арал аз ҳисоби ноҳияи Қизилмазор бо фарогирии 9 деҳа ташкил ёфтааст. Колхозобод ном гирифтани ноҳия аз он сабаб буда ки асоси ноҳияро ҷамъи якчанд хоҷагиҳои хурду калони коллективӣ колхозҳо ташкил медоданд. маркази ноҳия дар деҳаи Пойғуд ҳозира шаҳраки ҳулбук интихоб гардида буд. масоҳати ноҳия соли нахустини таъсисёбиаш 562 километри мураббаъ буд ва дар он 21533 нафар аҳолӣ зиндагӣ мекард. дар ҳудуди ноҳия 47 калхоз мавҷуд буд ва майдони заминҳои кишти ноҳия ба 18813 гектар рост меомад. дар асл ҳам таърихи таъсисёбӣ ва рушди ноҳия пурпечтобу рангоранг аст. ноҳияи восеъ маҳз дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат ба куллӣ дигаргун гашта бемайлон пеш рафт ва ба як қатор дастовардҳо ноил гардид. имрӯз ноҳияи восеъ дар ҳама бахшҳои хоҷагии халқ пешравиҳои назаррас дорад. дар арафаи ҷашнгирии 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурӣ дар маркази ноҳия шаҳраки ҳулбук ва деҳу деҳкадаҳои он даҳо иншооти таъйиноташ гуногун бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. ва имрӯзҳо ки дар сартосари мамлакат омодагиҳо ва сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурӣ дар ноҳияи восеъ низ аз рӯи чорабиниҳои ба нақша гирифташуда раванди корҳои созандагию бунёдкорӣ идома дошта. ин созандагию бунёдкориҳо барои боло рафтани сатҳи иқтисодиёти ноҳия ва баланд гардидани некуаҳволии мардум ва беҳ гардидани сатҳу сифати зиндагии онҳо мусоидати бештаре менамояд.